амрико аз тамдиди боздошти Харило Мирсаидов журналист ва раҳбари КВН Тоҷикистон изҳори нигаронӣ кард. Мишел Сайдерс иҷрокунандаи вазифаи муовини раҳбари намояндагии Амрико дар Созмони амнияту ҳамкории Аврупо рӯзи 12 апрел дар изҳороте аз Тоҷикистон хост баррасии парвандаи Мирсаидовро зудтар анҷом диҳад. Боздоштиҳо ҷараёни фишори афзоянда ба озодии расонаҳо дар Тоҷикистонро нишон медиҳад, ки сабаб шудааст чанде аз журналистон кишварро тарк карда баъзе расонаҳои мустақил корро қатъ намоянд, гуфтааст хонум Сайдерс. ин намояндаи Амрико дар Созмони амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо гуфтааст, Тоҷикистон ҳамчун узви ин созмон бояд масъулиятҳои байналмилалии худро дар мавриди таъмини озодии баёну расонаҳо риоя кунад. Харило Мирсаидов рӯзи 5 декабри соли 2017 дастгир шуд. Боздошти ӯ пас аз он сурат гирифт, ки дар як навиштааш дар интернет сардори собиқи раёсати ҷавонони сухт Олим Зоидзодаро ба талаби $1000 барои қабули ҳисоботи дастаи КВН муттаҳам кард. Зоидзода гуфт, ки дар ин изҳорот шаъну шарафаш поймол шудааст ва ба додситонӣ шикоят бурд. ҳоло Мирсаидов бар асоси 4 моддаи қонуни ҷиноӣ аз ҷумла исрофкорӣ ва барангехтани кина ва давоти миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ё динӣ муттаҳам аст. Аз замони боздошти Харило Мирсаидов созмонҳои бо нуфузи ҳомии озодии баён ба мисли Human Rights Watch ва Кумитаи дифоъ аз журналистон бо пахши изҳорот ва нигаронӣ аз ин ҳодиса озодшавии билофосилаи ӯро тақозо карданд.